ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 6 ноябри соли 2021 1000 рубл 157 сомониву 10 дирам, 100 доллар 1128 сомониву 40 дирам. дар ин рӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона аз 40 000 сомонӣ сар мешавад ва дӯстони гиромӣ, хонаи кредитам ҳаст. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. агар хона гуфтаеса бошед, дар комментария нависед чихали хона шуморо дар кор. бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Леваканд, пештара Сарбанд. якхонага квартира бо масоҳати 26 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Борбад 17. нархи хона 115 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5, 9 сотиқ замин, 2 дар хона, ҷойгир аст дар деҳаи Сомонӣ 1. свет ҳаст, об наздики ждай. харидори аниқ бошӣ, занг бизан, мегасоҳибаш бо савдо мешавад. 2 хонаи времянка аст, мобайнда калиддор. нархи хона 40 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пивзавода. 2.5 сотиқ замин мебошад. хона об, свет ҳамавақта дорад. документош 100%. дар наздикии мактаби 6. нархаш 210 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 6 сотиқ замин, гирдуш забор қати маҳкам кардагиай, як хонаи 5 ба 10 дорад. дар якум ошона ҷойи магазин, дуюм ошона пеноблок қати сохтагиай. даруну берун штукатур кардагӣ, стяжка рехтагиай. аз ҳайкали модар 7 километр то хонара мебошад, то назди хоная. дар наздикии хона мактаб, больница, масҷиди ҷумъахонӣ қарор дорад. свет дар наздаш ҳаст. нархи хона 155 000 сомонӣ боз савдо карда мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp, имо ҳастанд. боз дӯстони гиромӣ, барои як хонаи дигар семен блок ҳаст дар даруни замин. марҳамат. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Ҳаём, наздикии мактаби 37. 5 сотиқ замин мебошад. фундаменти 4 дар хона рехтагиай. времянкаҳош, ванна, туалет, аловхона, кухнӣ тайёр. нархаш бо маслиҳат мебошад. гирди ҳавлӣ бо семенблок маҳкам, дароза часпондагӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 63 86 WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага духонага кардагиан. дӯстони азиз, 45 метри квадратӣ мебошад. дар 8-ум ошёнаи бинои навастройка. хона ремонти навай, соҳибаш мегӯяд ки ягон бор зиндагӣ кардагӣ нестем. пеши поликлиникаи 10. мактаб қариби жда мебошад. пушти барқи тоҷик. нархаш 35 000 доллар бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат дӯстони азиз, телевизор, стиральни, пардаҳош, термекс, дарожкаҳош, ҳамаи ино наванд. ҳамаи чизош қати 35 000 доллар мешавад. Дом лави роҳи мошиндай. хонаи фурӯшӣ дар Қайрокхун, дӯстони азиз, духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ. ҳуҷраҳош отдельна мебошанд, санузел отдельна, ремонташ нормальный.
нархаш 180 000 сомонӣ савдоам мешавад. мебел ва дивани нав ба харидор тӯҳфа карда мешавад. квартира дар ошонаи дуюм ҷойгир буда, дом худаш 4 этажаи кирпичнӣ мебошад. марҳамат, рақамҳои Тоҷикистон 92 909 4805 вайбер доранд, рақамҳои Россия бошад, имо ватсап доранд. марҳамат, занг занед. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 2/1. дар бинои новостройка чӣ хеле ки гуфтем, бо ремонтош ва мебелош фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомонӣ алишам мешавад, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, хонаи кредит ҳамин мебошад. барои ҳамин бо диққат гӯш кунед. якхонага квартира бо масоҳати 49 метри квадратӣ шуморо метавонед ба азур ба 2 хонага табдил тиҳед дар 7-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка, айни ҳол сохтмони бино рафтааст, яъне ки котлован. дӯстони азиз, соли 2023 супорида мешавад. ширкати сохтмонии ҷдмм вантакс сохтмон мебошад. як блок 10 этажа мешавад, 3 блоки дигар 12 этажа хати панорамни треза. агар сумша ба пуррагӣ спорен, скидка мешавад. дӯстони азиз, лекин метавонед боз кредитам гирен, яъне рассрочка бе фоиз то 18 моҳа. 50% сумша ҳозир меспорен, 50% дигарша то 18 моҳа меспорен. боз бо мошинам алиш мешавад. мошин метиҳен, бо айболош сум метиҳен, хонара мегирен. дӯстони азиз, дар дом 5 квартира мешавад, дар якта подъезд ва 2 високоскоростной лифт, ҳамаш дар якта подъезд. хай ҷош ҷои бениҳоят хуб мебошад. пеши зилони бозорда, бывши зилони бозорда, ҳамин уқа дур наравем, агар Садбарг мешавад ва Душанбе плаза, маркази шаҳр. нархи хона 250 000 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтем, арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои риэлтор, яъне агентства мебошад. боз чанд варианти дигар доранд. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 коридор. хонаҳо 6 баста мебошанд. коробка дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Истиқлолда, пешина Қазоқон, обуш качалкаяй, раҳш раҳи Заргар. марҳамат, дӯстони азиз, нархаш 130 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, духонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад, ба гуфти соҳибаш таъмири аврупоӣ, дар маркази шаҳри Бохтар ҷойгир аст. нархаш 240 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута мебошад. 3 сотиқ замин аст, 2 дар хона, 1 коридор дорад. боз алоҳида 1 кухни, 1 ҳамом, 1 ошхонаи дигар ҳам дорад ва 5 дар хонаи дигар бо подвалаш, фундаментош рехтагӣ аст. об, светаш доимӣ, қарибии корвон ва автоцентр мебошад. нархаш 195 000 сомонӣ, боз бо милаям дорад, алишам мешавад бо квартира. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 3 сотиқ заминаи 4 дар хона, 1 коридори дароз, дар охираш ҳамом, 1 подвали 310 ба 12 метра мебошад. дар пешаш об мегзарад. соҳибаш мегӯяд ки фақат зур монда расид кришашда. объёми хона 10 ба 12 метр. нархаш бошад 150 000 сомонӣ, бо маслиҳатам мешавад. ё ин ки ба квартираи духонага ё сехонага алиш мешавад, болои пул метем дар шаҳри Ваҳдат ё ки дар шаҳри Душанбе бошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ватсап дорад.
хонайфурӯшӣ дар ноҳияи Вахш 4.5 сотиқ замин мебошад. Обши 7 дар хона, дар поён 4 дар хона, болода бошад 3 дар хонаву 1 коридор. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. Нархаш бо маслиҳат мебошад. Марҳамат, занг занед, бо соҳибаш маслиҳат кунед. Баня, туалет ҳамаша дорад. Дар наздикиш мактаб, масҷид мебошад. Марҳамат. Хонаҳо наваи оли 1 сол нашудаи зиндагӣ каданма, соҳибаш мега. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе хонаи тайёр мебошад. Соҳибаш мега ки ремонти гизала кардагием назди мактаб, наздикии бозор, лаби роҳи калон, назди масҷид, дар пеша стадион аст. Боз доми 4 этажа дар 4-ум ошхона ҷойгир аст. Нархаш 285 000 сомонӣ мебошад. Савдо мешавад, срочно мефурӯшем. Духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе тарафи Гипроземда мебошад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, маҳаллаи 2 Савхоз, 6 сотиқ замин, об аз хона 40 метр дур мебошад. 3 дар хона, 1 баня, дарунушда. Нархаш 160 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. Рақамҳои 4111 WhatsApp дорад. Марҳамат, дӯстони азиз. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. Раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шунда. Худо нигаҳбонтон бошад.